30 сентябр дар ноҳияи Файзобод президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо лоиҳаи муфассали ба нақшагирии ҷамоати шаҳраки Вашгирд шинос шуданд. Дар асоси нақшаи генералии шаҳраки нав дар масоҳати 163 гектар таҳризӣ шуда барои аҳолии зиёда аз 90 000 кас пешбинӣ гардидааст. лоиҳа фаругири бунёди биноҳои баландошунаи истиқоматӣ, 5 муассисаи таълимии ҳар кадом бо 1200 ҷойи нишаст, 3 кӯдакистон барои 600 кӯдак, ҳамчунин биноҳои маъмурии мақомоти давлатӣ аз ҷумла прокуратура, суд, шӯъбаҳои кумитаи амнияти миллӣ, ҳолатҳои фавқулода ва дигар сохторҳо мебошад. тибқи хулосаи мутахассисон татбиқи лоиҳа дар 2 марҳила сурат мегирад. Дар қисмати ҷануби иншооти маъмурӣ ва хонаҳо аз 8 то 10 ошиёна, дар қисмати дигари шаҳрак биноҳои аз 9 то 14 ошиёна бунёд хоҳанд шуд. ҳамзамон таҷдиди маркази маъмурии ҷамоати шаҳраки Вашгирд низ дар назар дошта шудааст. зимни таҳияи нақша ба санъати меъмории миллӣ ва истифодаи масолиҳи баландсифат таваҷҷӯҳи хоса зоҳир шудааст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳангоми шиносоӣ бо тарҳо, риояи меъёрҳои муосири шаҳрсозӣ ва истифодаи масолиҳи босифатро таъкид намуда масъулонро барои назорати пурраи ҷараёни сохтмон муваззаф карданд. ҳамзамон сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои бунёди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ барои 1280 хонанда дар Дубас ва кӯдакистон барои 240 кӯдак дар деҳаи Ширамони ҷамоати деҳоти Меҳробод санги асос гузоштанд. муассисаи таълимӣ ва кӯдакистон аз ҷониби Бобоҷон Каримзода ки худ собиқадори милитсияи тоҷик аст ва писари соҳибкораш Манучер Каримзода бо тарҳи замонавӣ бунёд мегардад. тавре иттилоъ додан сохтмони як муассисаи таҳсилоти томактабии дигар барои 400 кӯдак аз ҷониби онҳо дар шаҳри Душанбе низ ҳоло идома дорад. мо аз иқдомҳои бунёдкорона ва созандаи пешвои муаззами миллат ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон илҳоми тоза гирифта тасмим гирифтем ки дар деҳаи Шерамони ноҳияи Файзобод барои дар Дубас таълим гирифтани 1200 хонанда муассисаи таълимӣ бунёд намоем ва инчунин дар маркази ноҳияи Файзобод як кӯдакистон барои 250 нафар кӯдак бунёд намоем. кӯшиш менамоем ки дар ободии ватани худ аз он ҷумла диёри худ саҳми арзандаи худро гузорем. соли 2011 вақти ҷаноби олӣ барои бунёди гейси Роғун иқдом пешниҳод кард, ман ки худ корманди вазорати корҳои дохилӣ будам, аз ин иқдом рӯҳи тоза гирифта монаамро барои бунёди нерӯгоҳи барқи обии Роғун бахшидам. 33 сол аъзои динамои вазорати корҳои дохилӣ будам ҳамчун варзишгар. миннатдоргии самимии худро ба президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён менамоем ки ҳамеша ғамхори миллату давлати Тоҷикистон аст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба падари ҳимматбаланд ва фарзанди ташаббускораш барои иҷрои чунин амалҳои шоиста изҳори миннатдорӣ намуда барои анҷоми босифати корҳои сохтмонӣ дастуру тавсияҳо доданд. бо татбиқи ин лоиҳаҳои муҳим симои ноҳияи Файзобод боз ҳам зеботар гашта шароити зиндагӣ ва таҳсилу тарбияи кӯдакон беҳтар мегардад.